Ассалому алайкум, бародар, хуаро. Мо дар шаҳри Тверская област, город Кимри, улица Ленина 111. Дар инҷо мо медисина медӯзем. Инҷа мини швейни фабрика. Дар инҷа мо регистратсияш бепул, питаниш биёрдам мекунем. ҷойи хобаш бепул, ҷойи хобашам дорад дар ҳаминҷо. Барои смени одамо, смени зану шавҳар агар бошад, алоҳида комната ҳаст. Барои заифо, барои мардако отдельно ҷойи хоб, ҳамихе ҷо ҳаст. Дар инҷо ҳамихе мо медисина медӯзем. Кор 10 нафар, ҷои кор модда ҳаст ҳозир 10 нафар. кори мо инҷа объёмни чанд қадар дӯзитон, ҳамин қадар олик мегиритон. ҳамин қадар. Ин по расценке ҳамин ки ҳар хел модел, ҳар хел нарх. Моделои остонаш нархаш пасттар, моделои қаинтараш нархаш баландтар. Ҳар хел модел ки мо ҳаминҷо ҷои кор дорем. олик нашуд, оликаш мо ҳар моҳ як бор олик метим. Соним аванс мин тайёрош ин тайёрош инҷа столни крои мо ҳаст. Хайр мо мини фабрика, номеро мо 8 962 245 60